Ассалому алейкум, дорогие братья, барадоры азиз, худованд хайр кунад. Я қарор дорем дар аэропорти Шереметово, ҳамроҳи Кемал брат. Бародаро азиз, ташаккур. Таҷикистон ба пеш. Таджикистан ба пеш, по-любому. Едем в Питер, короче. Иншаллах, бародари азиз, барои шаҳри мардуми шаҳри Санкт-Петербург метро какой был? Метро Дмитровский, Дмитровский переулок, дом 17. Метро не Дмитровский, какой был? Владимирский. Владимирский метро, бачаҳои азиз. барои мӯи сар рақамҳо дар рӯи экран, иншаллоҳ навор як минута илтимос лайки комментариҳо дастгирӣ кунед. Қадме дар шаҳри Санкт-Петербург, Казан, Уфа, Дубай, Москва, дар куҷое ҳастӣ ба ҳамин як рақам занг бизанед иншаллоҳ. Муисар номер 1, короче. Огозмет. Мой прическа как? Всё нормально. За На это смотри, бро. это два человека, которые видите в велосипеде, они были когда-то лисы, да? 100%. Ба ҳамон хотир бачаҳо ба дили пур, мо шаҳри Санкт-Петербург чанд рӯз мешем. Биё як қадам ҳамон ҷам запису кунам, скидка кунем иншаллоҳ. Худотуна хушрӯ кунед. Аллоҳ нигаҳдор. Ассалому алейкум. Огозмет ба пеш. Огозмет ба пеш. Хуб бародар азиз, дар ҳамин рақамҳои рӯи экран занг бизанед. Шаҳри Санкт-Петербург, бачаҳои Казанам бире, Уфанам бире, Дубай, Ӯзбекистон ва Москва метро Беларусь ки метро Некрасовка. Ассалому алейкум.